баракту бародаро хоҳаро хаяку бародаро бисёр қавра дидагиану ҳамин хоҳару модаро дидагӣ нестанд. ман ҳамин дурини лаҳатае ҳамин хел ай боло дароз мекунам ду поша мегири ҳамин хел ду пош ай пош меқапи ауҷа меқапам метиянта ҳамин хел дароз мекунам ба байни пот мегзарoni рост мебари ҳамин хел қучоқ мекунӣ сара даиҷа мемонӣ сара ки монди поёни по болои сар миёна мекушои рӯша я ҳаво метии мемониша ҳамин тасаввур ки моя мондесиян тасаввур ки моя мондесиян илтимос дигар дурӯғӣ накунед намозакотона хонед ба роҳи рост раҳ гардед ин дунёи дунёи неста ки мардума фиреб кунему хирему гардем ҳамин хел як он мегардем як рӯз не як рӯз ана ҳамиҷа мебиёем ана ҳамиҷа мебиёему ҳеҷ кас дилша наранҷонда омадан дар корай фақат ти гапи хуб гап задан дар корай намоз рӯза иҷода ҳамин қачи ба кор мера 6 9 талинча мезананд дар ҳамин даҳани даруд ана ҳамиҷа да мемонанд ҳама фарзандай акаяй додарай хешавара ҳама мебура мера вой ҷони ҳамон муранда ки муранда худш тоқа мемона саволу ҷавобша худш метиҳад на ака саволу ҷавобта метиҳад на додар метиҳад на фарзанд ҳар кас худш саволу ҷавобша метиҳад ин ҳамин хел